Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом ТJ. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем, назди стадиони нав. Дар ин ҷо стадиони марказӣ мебошад, дар он ҷо ЗАГС аст ва аз ин тараф роҳ ба сӯи худи Ваҳдат. Хонаи имрӯзаамон, тамошобинони гиромӣ, мана ҳамин бино мебошад дар назди стадиони марказӣ. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат, дӯстони азиз, дар он ҷо стадион ва худи бинои истиқоматӣ иборат аз ҳафт ошёна мебошад. Хонаи имрӯзамон дар сеюм ошёнааш ҷойгир аст. Тирезаош тарафи раҳа нигоҳ мекунанд. Бинои новостройка. Шурӯъ мекунем. Марҳамат, дӯстони азиз, лестничная площадка мебошад. Чӣ хеле ки мебинед, панҷта хона ҳаст ва хонаи имрӯзамон мана ҳамин мебошад. Лифт надорад бино. Хона дар сеюм ошёна ҷойгир аст. Худи бино аз ҳафт ошёна иборат мебошад. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Худи хонаи фурӯшӣ сехонага бо масоҳати 86 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. Ҳуҷҷатҳо шартнома мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Ҳоҷатхона, ҳаммом, дар он ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, дуюм, сеюм ҳуҷра, дӯстони азиз. Ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, инҷо ошхона, тиреза дорад. Инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Чӣ хеле ки мебинед, хона сехонага мебошад ва инҷо сеюм ҳуҷра, дӯстони азиз. Дар он ҷо раҳи мошингард, дӯстони азиз, пеш мекунем. Марҳамат, дар ин ҷо бошад худи стадион, болотар да ЗАГС. Марҳамат, дӯстони азиз, нархи хона бошад 265 ҳазор сомонӣ, боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом ТJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Дар сеюм ошёна, ошёнаи хубда ҷойгир аст, дӯстони азиз. Мана ҳамин коридори хона мебошад то охира. Ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон, ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунем. Ва боз хотиррасонтон мекунем, ки хонаи электрикиш, яъне монтажи барқ кардагиай. То боздид, барори кор, Худо нигаҳбон.